закас кардан аз Дубай ба Точикистон. Салом алейкум дӯстон, ба шумо сайти аз Дубай закас кардан нишон медиҳам, то охир тамошо кунед. Подписаться ва лайка фаромӯш накунед. аз Дубай мисли Хитой ва Турсия метавонем ки закас кунем. аз Дубай ҳама наводи маҳсулоте ёфта мешавад. Мисол либоса, техника, бузичаҳои кӯдакона, мебел ва ғайраҳоро ёфта мешавад. видеоро то охир тамошо кунед. барои шумо як бор намунаи ҳамин сайтҳоро нишон медиҳам, шумо тамошо кунед, маъқул кишед. дар комментарии плюс монед ман фаҳмам ки чанд кас мехоҳад. ҳаминро худо хоҳад ба қарибӣ видео карда парфтан мегирам, метавонем ки истифода барем. то охир тамошо кунед, барои шумо чанд ҳамон ҷои дар кӯриша нишон медиҳам.